WhatsApp мемонум, номерои WhatsApp холияй, да WhatsApp салом менависен, оиди бозӣ, яъне ки оиди бозӣ Mercedes. Ира меган Сайёд ТВ, Оқ ТВ, Оқи падар, модар, ҳаром, конкурсбоз, падарсак ҳамаро фиреб кардагиай. Чандин одаморо фиреб кард. Ин ҷози ба ман ёка мемонам кира фиреб кардагиай. Ма гуфтам далел ҳуҷҷатошо рӯй кунад. Ҳами падарсака дар куҷое дидем, бовараш накунед. Ҳозир ҳамун як видеои манам гирифта монда, як бачаак ай чизи кабуд дора. Духтара вай мекунад ку хатя духтарай. Валлоҳи биллоҳи талои рӯз ҷумаи дурӯғ намегум. Вай одама нестам. Қадме як 85 ай. Гуфти бабо хазиш пасай ма дига хелам. Вай ман намедонам ки рости. И просто камера партуфта я сайти лева бгем. Вай кадисай. Барои чӣ? Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ма видео дорам ки ҳаромхӯри ёқи падар ҳамаро фиреб кардистай. Конкурс мекунад, дурӯғ мекунад, пула ҷамъ мекунад, намезгаронад, бозиёро мегирад, пулои одаморо намета, призора намета, ҳамаро дурӯғ мекунад. Барои ҳамин хелиёро меқапи ку дар ягон бехку уша каметар дар бинемсон чико кадан дар кора. Фаҳмидӣ? ҳарома. Дидиаша дар куҷоя саломуш бигӯен.